дар мусобиқаи ҷоми лигаи касбии футзали мамлакат миёни дастаҳои ғайрикасбӣ 8 тим дар ду гурӯҳ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ талош мекунанд. дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳӣ тимҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Орионбонк вохӯрии худро доир намуданд. дар ин нерӯсанҷӣ тими Орионбонк ки ҳайаташ аз бозингарони ҷавон таркиб ёфтааст бо ҳисоби 5-4 Федератсияи футболи Тоҷикистонро мағлуб намуд. ёдовар мешавем ки рақобати дастаҳо дар гурӯҳи А баргузор гардид. дар дидори дигари ҳамин давр тими Душанбе бо ҳисоби 4-2 дастаи Иттифоқро шикаст дод. дастаҳое ки дар ин мусобиқа ҷамъ шуданд, касбияти онҳо нисбати дигар дастаҳое ки дар мусобиқаи ғайрикасбӣ бозӣ мекунанд баландтар аст. барои барои мо камтар мушкилтар буд. сатҳи бисёр баланд аст, яъне ки ин як толори бисёр зебои боҳашамат ва дастаҳое ки бо либосҳои тозаи хуб омаданд ва мусобиқа бо сатҳи баланд ки доварон ҳам доварӣ мекунанд. ман фикр дорам ки мусобиқа то охираш мумкин аст сатҳи баланд гузорад ва барои мухлисон ва бозингарон як мусобиқаи хуб дар ҳамин рӯзҳое ки ҳаст, рӯзҳои истироҳаташон хоҳад гузашт. ҳамчунин дастаҳои шомили гурӯҳи Б низ бозиҳои аввали худро доир намуданд. дар ин давр тими маркази барқу гармидиҳии пойтахт бо ҳисоби 4-1 дастаи Формула 55ро шикаст дод. рахш таксӣ бо натиҷаи 6-4 бонки миллиро мағлуб кард. рақобатҳо миёни дастаҳо бо ҳамин тартиб то санаи 23 апрел идома намуда ғолибон бо медалу ифтихорнома қадрдонӣ мегарданд. мақсад аз базгузории ҷоми лигаи касбии футзал миёни дастаҳои ғайрикасбӣ ин оммавӣ намудани футболи толорӣ миёни омма мебошад.